Салом тамошобинони азиз, субҳ бахайр ба ҳама. Ҳозир яна бинед дар душанбе соат 10 кам 6 қариб. Ҳозир айни намози бомдод. Гудакои мо дар хона ховам. Ҳозир ягон вай субҳона тайёр мекунем. Баъд вайра мехезонем. Инаиҷа бинед сар хестем хуштоману манам хе шаб вай бридай. Оши угро вай бридай, тупа бридай, мо ира тупа мегем. Дар ҳар ҳами минтақаҳои душан Тоҷикистон ҳама ба ҳар лафз меган, ба ҳар лаҳҷа меган. Мо ира ҳам хе тупа мегем. Ё ин ки вай угро ҳам хе брида тайёр карда монда ина ними дигаш дар замин. Ёра мо бисёртар нағз мебинем. Кӯдакомонам хушрӯ мехӯранд. Овакишаму баъд я хеле дигаш ҳам хе медӯшони овдаку вайшам ба маззая вай болош баъд зирбак мекунӣ ягон хел. Нависед каседа маҳқулаи ҳамин намуд угро ки мекуна бо ма я хеле дигаш лахлах мекунанд ку тупаи лахлах анам хелера нағз мебинам. Хонада мо хелеям мекунем у хелам. Анаиҷа ма я намуд субҳона тайёр карда истодам. Хай рецепти осонакай ҳама ба фикр медонам, бароямон нишон наметиҳам. Тухм, шир, амо капуст, баъд вай зелин бо пиёз. Тамом ҳамаира якҷоя мекунӣ, орд меандозӣ, намак меандозӣ, баъд бирон мекунӣ котлет боре. Каседа маъқулае на тамошо кунед. Бо чӣ гуфтан мехоҳам духтаро. Анам хе субҳи мо оғоз ёфт ба як чизи дига ки ами касе ки капуста нағз намебина анами рецепта капуста мазаша ҳис намекунӣ. Аҷоиб ба маза меояд ки намеги ки дуриами капуст дора. Медонам ки бисёриё капуста нағз намебинану намехӯранд. Не ки мами рецепта капуст ҳис намешавад. Дар ҷои капуст картошка амонӣ мешавад, дигар чизои амонӣ мешавад. Анам хеле дӯстони азиз, анам хе субҳонаи мо тайёр шуд. Хеле хеле аҷоиб омад. Ҳозир мо чашида мебинем мазаша. Анаира бинед чӣ хе хушрӯ омад. Боварӣ кунед. Анамира шумо агар бо ба сметана ё ки ба чакак бихӯред, и бо аҷоиб ба маза метоба. Вообще мазаи бо дига хелай. нам хел бо мо бошед. влог давом дорад. Салом як бори дигар мо анаиҷа ҳозир меравем тарафи садик.
осияра моҳои рӯз ма кор дорам, ма бояд и тараф кати магазинум бирам, якди чира гирам, баъд садики осия меравем. Ана иҷа бинед анами қатурак ҳама анам хе вай будан, гаражо будан. И будка меган, мира чӣ меган? Анам хели гараж қатурак буд. Ҳамара гирифтам, фақат ами як дона мондай. Амҷа ҳама одамо мошин мемонданд да гаражо доштан. Ами вақти саёз амиҷо буд. Баъд ами 2 сол шид, ҳамиёра ҳамара гирифтан, тоза кардан. Анами дома касе дидеста бина. Анами дом, намедонам чум 12 этажай ба фикрам. ҳам қадар доми хушрӯ сохтан. Амҷа аввал ҷои вай буд, партовгоҳ буд, яъне ҷои мусурка буд. Иҷара тоза кардан ҳамараву анами дома сохтан. И бо шабонада ягон вақти дига анакун одамо нав дохил шидестиян, ами хонора нав харидиян, нав вақт ремонт када даромадестиян хонаошон. Поён полни магазина, иҷа меган ози супермаркетик пайкар мешава. Намедонам ҳозираш да. Нахе бинед чиқа хушрӯ шидай. Ино ана ин тараф гузарондан партова. Бинед мусуркора бинед и тараф гузарондану иҷада дом кардан. Дом хушрӯа шабона вақте свет дора танҳои дом давози биромадаги свет мемонанд. Аҷоиб хушрӯ омадай. Ҷа осия мо раҳи калон да аллакай расидем. Осия амҷа рафтест, гарман боша ранги влокҳои пешина гуфта будам. И линза кадаги яки хунук нахӯра. Аз маршруткаи моям биёя, мешинем, баъд меравем тарафи садики осия. ҳавои Тоҷикистон имрӯз ваяй гармтарай нисбат ба дигар рӯзо. Анаи гирдвараро ма шумода нишон метам. Ҳама ҷои хе тумана ин тарафа тамоман дида намешава. Чӣ хеле ки меган вақте ки ҳаво туман боша, офтоб меша. Анами хел осияи мо имрӯз вай мӯза напӯшид. Саҳар шав дер хо рафта буд, саҳар ба зиғзиқ хест. Баъд дига ахсиша гирифту мӯза напӯшиду. Анам хе кросовкиёша пӯшид. Гуфтем хай хаб кунанде. Пӯшондем шайна бировардем, омадестем. Ана иҷа бинед чӣ хелай туман. О тарафа бинед, у тарафи Навобода ям хеле меган. Амҷа вапше наметова, тамоман домон наметова аз ҳисоби туман. Ана маршруткаи моям омадестай, мо озим мешинем, меравем садик. Ана мо аллакай фуромадем. И тарафа уже туман нестай. Агар не аз Гипразем то 65 микрорайон чанқа раҳай камакакай, вале фарқ мекадаст. Ана иҷа бинед раҳора чиқа хушрӯ сохтан. Ана хеле иҷа як сол буд қариба ами сохтмони ами раҳо буд. Ҳама ҷора сос кадан. Анаку вай кати пешход кати ба роҳат мегардем. И тараф бинед, инаи тарафа бинед вай астай. Магазини супермаркети осияшон аст. Ма бояд ози барм осияра монум, баъд адачи гирам. Ма аллакай осияра инҷа да ман мондум да садик. Ҷози ман медро магазин варкнет да ҳамаи магазинои Тоҷикистон тамоман ёки дараҳош ба телефон гашта намеша, сёмка када намеша. Барои ҳама подозрительни одама нигоҳ мекунанд, меган ичу ба мара сёмка кадиста боша гуфта ҳамхе вай мекунанд. Майра ҳамхе гӯё ба телефон гап задестам гуфта ҳамхе шумода инамин чизора нишон додестам. Ба навор гирифта истодам. Инҷа ма бояд айна гирам. Нарх навора бинед чӣ хелай. Инҷа камака гуфтум нишонти маҳсулотое дар Тоҷикистон мефурӯшанд. Медонам ки бисёриё дар дига давлатҳояну Тоҷикистон чизеш боша мехоҳанд бинанд. Барои ҳамон гуфтам шумо дар камакак ҳамиҷарам ба навор бигираму бинед шумо. Наиҷа бинед ангура бинед чӣ хеле шидай. Вақтчам гузашта боша, неки мози ҳама чӣ ёфт меша дар магазинҳо, дар бозоро. Хеле бо мо бошед. Инаишам диге ки гирифт таза.
подписчикои азиз, ма уже омадам ҳозир да магазинам, да ҷои кор. Намхе ай магазини аму пеши Садик Ёсияшон амхели якта айнам тамом шудагӣ буд, якта айна гирифтам барои ҷумъашӯӣ. Вай мо ки бисёр кор мекунам, кор даем бисёр вақт, баъд чӣ хеле се гудаки майда тез либос мебурорӣ, баъд аму мошинада мепартом мешува худаш. Ахштоманом боша нағз намебинам мошинара. Вай каздаози магазини хидмон собун мегирам, о мегӯянд ки мошина тоза намешува. Барои ама ки вақтам камай мошина мешува, хай нағз мешува мадаву намедонам. Штоманом да маъқул нест ай мошина. Манам хе и айнаи 3 килоара Ариела ма ай вай амин магазин 48 сомон харидам. Ай магазини пеши Садик Ёсияшон. И магазинои мода ҳастай, пешои хонаои мода ҳастай, магазинои мода. Ма уҷа агар 48 сом харидагӣ бошам, иҷа мумкин ё 56 сомона ё ки 55 сомон. Барои аму сайри раҳ ки буд якбора харидам овардам. Анамхе намедонам аки охирон влоги ман меша вловайда видеои охир мешада влог. Баъд намедонам тои видеора то иҷаша одамо тамошо мекунанд, подписчикон намекунанд, барое ки медонам ки бисёриё ҳамин 1-2 минути аввала тамошо мекунанд, тамом коммент менависану тамом. Барои аму намедонам. Ҳай касоне ки тамошо кард, бо мо бошед, лайк монед, подписка кунед канали мода, мора дастгирӣ кунед. боқӣ дар паноҳи худованд бошед. Хайр то влогҳои оянда.